ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва пеш аз оғози навор ба шумо тавсия медиҳем ки ба канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошед. акнун биёед наворро оғоз мекунем. якум рақами рейтинги вазни сабуки UFC Дастин Порье гуфт ки муҳориба зидди Чарлз Оливейра метавонад ки барои ӯ охирон муҳориба шавад. биён суханҳои Порьеро гӯш мекунем. Оливейра ҷангвари хеле хатарнок ай. ба назари ман зарбазании ӯ рӯз аз рӯз хубтар шуда истодааст. барои ин вазн қаду қомати ӯ хеле хуб аст ва ӯ бо эҳтимоли калон айни замон беҳтарин ҷитсери ташкилоти UFC аст. ҷуҷитсои ӯ хеле хатарнок аст. ӯ ҷуҷитсои худро на танҳо барои муҳофизат ё ин ки аз мавқеи хатарнок баромадан истифода мебарад. ӯ ҳамчунин ҷуҷитсои худро барои ҳамла кардан истифода мебарад ва рақибони худро фавран шикаст медиҳад. барои ҳамин ӯ дар ҳақиқат рақиби хеле хатарноке ҳаст ки тӯли чанд сол дар UFC пастию баландиҳоро паси сар кардааст. аз аввал ҳадафи ман соҳиби камарбанд ва чемпион шудан буд ва агар ки ман ин корро карда тавонам, пас ман гуфта метавонам ки ман дар муҳорибаҳои омехта ба ҳама ҳадафҳои худ расидам. баъди ин кор ман карьерамро ба анҷом мерасонам ё не, мебинем. мумкин ки ман аз пушти тиҷорати соуси худ шавам, гуфтааст Порье. хотиррасон мекунем ки аз рӯи овозаҳо муҳорибаи Чарлз Оливейра ва Дастин Порье моҳи декабр бояд ки баргузор гардад. ин хабар расмӣ нест, балки овозаҳо. дӯстон, ба фикри худи шумо Дастин Порье чемпиони нав шуда метавонад ё ин ки Оливейра ба ӯ имконияти чемпион шуданро намедиҳад? метавонед фикротонро нависед. мо бошам мегзарем ба дигар хабарҳо. дӯстон, имрӯз расман санаи муҳориба ва рақиби нави варзигари тоҷик Некруз Мирходжаев дар Беллатор муайян шуд. акнун варзигари тоҷик Некруз Мирходжаев бо рекорди 5-3 муҳорибаи навбатии худро дар турнири Беллатор 264 зидди варзигари амрикои Джемс Эдкок бо рекорди 7-4 хоҳад гузаронд. хотиррасон мекунем ки муҳориба дар вазни ним сабук баргузор мегардад. ҳамчунин ногуфта намонад ки ин муҳориба барои варзигари тоҷик сеюм муҳориба дар ташкилоти Беллатор мешавад. Некруз аллакай дар Беллатор ду муҳориба гузарондагиай. дар яктояш ғолиб ва дар дигараш шикаст хӯрдааст. а барои рақиби варзигари тоҷик Джемс боша ин дебют дар Беллатор мешавад. турнири Беллатор 264 аллакай рӯзи 13 август дар шаҳри Ункасвили баргузор мегардад ва мо ба Некруз ғалабаи дурахшон орзумандем. имрӯз ташкилоти UFC муҳорибаи панҷум рақами рейтинги вазни сабуки UFC Ислам Махачев ва чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Рафаэль Досаносро расман эълон карданд. акнун Ислам Махачев ва Рафаэль Досанос рӯзи 3 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 267 вохоҳанд хӯрд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнири UFC 267 муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни чемпион Ян Блахович ва довталаб Гловер Тейшера мешавад. а муҳорибаи Ислам ва Досанос боша муҳорибаи сераунда мешавад. оиди ин чиз худи Рафаэль хабар дод. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ислам 5 раунд ҷангидан намехоҳад. муҳорибаи 5 раунда шарти ма буд, аммо ин шарт ба кор нарафт. ислам нахост барои ҳамин 3 раунд меҷангем. ӯ бисёр гапҳои зиёдатӣ гуфтааст. акнун мебинем ки дар ҳақиқат кист. ман барои ба қафас баромадан тайёрам ва ба фикри ман ин муҳорибаи довталабӣ мешавад, гуфтааст Досанос. хотиррасон мекунем ки Досанос охирон муҳорибаи худро моҳи ноябри соли 2020 зидди Пол Фелдер гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд ва акнун моҳи октябр ӯро санҷиши хеле вазнин дар симои Ислам Махачев интизор аст. дӯстон, шумо метавонед прогнозҳои худтонро дар комментария нависед. дар канал ҳатман обуна шавед то бозидид хонободу сарбаланд бошед.